салом алейкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати ахборо мустақиман аз телевизиони тоҷикистон бо муҳимтарин хабару гузоришҳои тоза манзураи шумо мегардонем. Дар студия бо шумо Сулаймон Исломиддин. имрӯзҳо барои истиқболи сазовори 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Душанбе тадбирҳои ободонию созандагӣ вусъат мегирад. Дар 4 ноҳияи пойтахт то таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорон 21 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ сохта ба истифода дода мешавад. Дар сурати ба истифода додани муассисаҳои таълимӣ 37976 хонанда бо ҷои нишаст таъмин мегардад. Нуралӣ Сафомуддин ва Бобоалӣ Тағозода аз рафти сохтмони муассисаҳои таълимӣ дар ҳудуди ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе гузориш омода намудааст. раванди корҳои ободонӣ ва бунёдкорӣ дар шаҳри Душанбе тибқи нақшаи тасдиқгардида ва дар асоси нақшаи мукаммали корӣ сурат мегирад. Дар заминаи омодагӣ ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар пойтахт сохтмони як қатор иншооти маишиву хизматрасонӣ дар назар аст. Соҳаи маориф ва илм дар меҳвари сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дода шудааст ва ба он аз ҷониби шаҳрдорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда мешавад. То санаи таҷлили ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияҳои пойтахт Исмоили Сомонӣ, Шоҳмансур, Сино ва Фирдавсӣ 21 мактаби наву замонавӣ бо 37976 ҷойи нишаст сохта ба истифода дода мешавад, ки ин талабот ноҳияҳои пойтахтро барои бо ҷойи нишаст таъмин кардани хонандагон пурра қонеъ мегардонад. таъмиру таҷдиди муассисаҳои таълимии мавҷуда ва муҷаҳҳаз намудани онҳо бо таҷҳизоти муосири донишандӯзӣ барои хонандагону тарбиятгирандагон аз иқдомҳои дигари мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ба ҳисоб рафта, ин раванд таи солҳои охир вусъати тозаро касб намудааст. дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе бошад имрӯзҳо сохтмони 3 мактаби наву замонавӣ дар арафаи анҷомёбӣ қарор дорад. аз тарафи ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Ёқут 2000 дар кӯчаи Деҳлавӣ 8 сохтмони бинои нав дар заминаи муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 65 дар ҳоли анҷомёбӣ қарор дорад. бинои муассиса аз 4 ошхона ва 1 таххона 38 синфхона иборат буда барои 860 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардидааст. корҳои сохтмонӣ дар муассиса бо тарҳи наву замонавӣ ва бо сифати баланд рафта истодааст. дар назди муассисаи таълимӣ як толори варзишӣ ва маҷлисгоҳ бо 400 ҷойи нишаст барои гузарондани чорабиниҳои мактабӣ низ сохтмонаш идома дорад. дар ноҳияи Шоҳмансур 3 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ сохта шуда истодааст. ин аввалан мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 65 аз тарафи соҳибкор Ёқут 2000 аз навсозӣ шуда истодааст, ки ин муассисаи таълимӣ дар моҳи ноябри соли 2019 ба истифода дода мешавад. ин муассиса дар ноҳия аз солҳои 1956 фаъолият карда истода буд, ки муассиса ба талаботҳои замони муосир мувофиқат намекард. бинои кӯҳна буд ва ҳамагӣ дар ин муассиса 340 нафар хонандагон таҳсил мекарданд дар як баст. айни ҳол сохтмон идома дорад. сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 102 дар кӯчаи Дӯстии халқҳо аз тарафи ҷамъияти саҳомии кушодаи Тоҷикгидромонтаж бо тамоми таҷҳизоти муосири таълимӣ бо 1200 ҷойи нишаст дар як баст сохта ба истифода дода мешавад. корҳои сохтмонӣ дар ин муассисаи таълимӣ имрӯзҳо бо маром идома дорад ва сохтмончиён нақша доранд, ки корҳои ин муассисаи таълимиро бо сифати баланд ба истифода диҳанд. бинои дуюме, ки ҳоло сохта шуда истодааст, ин мактаб дар маҳаллаи Бадахшон сохта мешавад, ки ин муассиса аз тарафи соҳибкори ватанӣ Роғун 2018 ҳоло сохтмон бино дар арафаи анҷомёбӣ мебошад ва аз рӯи нақшаҳои пешбинишуда барои 1200 нафар хонанда дар моҳи январи соли 2020 ба истифода дода мешавад. ҳамчунин дар ҳудуди ҳамин ноҳия сохтмони муассисаи таҳсилоти миёнаи рақами 63 бо 320 ҷойи нишаст дар як баст идома дорад ва масъулон нақша доранд, ки ҷойҳои нишастро то 360 ҷой дар як баст расонанд. таъмиру навсозии муассисаҳои номбаршуда бо фармоиши муассисаи давлатии раёсати сохтмонии асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аз тарафи ширкатҳои сохтмонии дорои имкониятҳои васеъ ва бо ҷалби мутахассисони соҳибтахассус анҷом дода мешавад. анҷоми корҳои дар иншооти навсохташуда ва таъмир мешуда мутобиқ ба меъёри муосири сохтмонӣ ва бо назардошти низоми кунунӣ дар соҳаи маориф вусъат доранд. ин имконият медиҳад, ки дар ин ҷо беҳтарин хонандагонро мо ба ҷараёни таълиму тарбия фаро гирем ва кӯшиш мекунем, ки албатта дар мактабҳои нав ҳарчи бештар хонандагонро ба олимпиадаҳои байналмилалӣ ба ҷумҳуриявӣ омода намоем. дар рӯзҳои минбаъда низ аз рафти корҳои сохтмонии муассисаҳои таҳсилоти миёна дар дигар ноҳияҳои шаҳри Душанбе гузориш омода карда мешавад. Нуралӣ Сафомуддин, Бобоалӣ Тағозода барои барномаи ахбор.
идома ахбор имрӯзо дар доираи тадбирҳои омодагӣ ба давраи тирамоҳ зимистони солҳои 2019-2020 шабакаҳои барқи шаҳри Душанбе тадбирҳои заруриро амалӣ месозад. дар ҳамин замина дар шаҳри Душанбе зеристгоҳи нави барқӣ бо номи радиостансия бунёд гардида истодааст. гузориши Сарвинози Суҳроб. шумораи зеристгоҳҳои пойтахт ба маротиб меафзоянд. дар шаҳри Душанбе бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе зеристгоҳи нави барқӣ бо номи радиостансия бунёд гардида истодааст. масъулон иттилоъ доданд ки пас аз мавриди истифода қарор додани зеристгоҳи мазкур боз чандин хиёбону кӯчаҳо бо барқи баландсифат таъмин карда мешаванд. то имрӯз дар ҳудуди пойтахт 27 зеристгоҳ ба аҳолӣ хизмат мерасонанд ки зеристгоҳи нав 28-мин буда дар наздиктарин муҳлат бунёд ва мавриди баҳрабардорӣ қарор мегирад. дар баробари сохтмони зеристгоҳи нав инчунин зеристгоҳҳои мавҷудаи иқтидорашон калон аз навсозӣ шуда истодаанд. ба ин мисол шуда метавонад зеристгоҳи барқии промишленная. сохтмони зеристгоҳи мазкур аз моҳи июни соли ҷорӣ оғоз ёфтааст ки мувофиқи нақша корҳои сохтмонӣ моҳҳои октябри соли 2019 бояд ба анҷом расонида шавад. аллакай 2 адад трансформатори тавоноияш 40 киловолт ампер ва чашмакҳои 10-35 киловолт дар зеристгоҳи барқии промишления насб карда шуданд. зеристгоҳи барқии винзаводская бошад пурра аз навсозӣ шуда соли гузашта аз 6 киловолт ба 10 киловолт гузаронида шуда иқтидораш баланд бардошта шуд. тамоми маҳаллаҳое ки аз зеристгоҳи барқии винзаводская бо вақт таъмин мебошанд аз сабаби аз навсозӣ зеристгоҳи трансформатшон иваз мешаванд ки ин ба мо имконият медиҳад сифати барқ ба муштариён дар сатҳи баланд расонем ва инчунин талаффути технологии барқро кам намоем. сабаби ивазнамоии трансформаторҳои ин маҳаллаҳо аз як ҷониб баланд гардидани иқтидори зеристгоҳҳо бошад, сабаби дигар ба ҷои трансформаторҳои фарсуда трансформаторҳои наву пуриқтидор насб карда мешавад ки дар фасли зимистон сокинони пойтахт мунтазам бо барқ таъмин бошанд. тибқи нақша бояд дар маҷмӯъ 134 адад трансформатор иваз карда шавад. имрӯз дар ҳамин замина бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурӣ ва роҳбарияти шаҳри Душанбе ва бо маблағгузории ширкати барқи тоҷик аз ҷумҳурии Ӯзбекистон то имрӯз 88 адад трансформаторҳои пуриқтидор ворид карда шуд ки васлу насби онҳо рӯзҳои наздик оғоз мегардад. мақсад аз иваз намудани трансформаторҳо он аст ки дар трансформаторҳои фарсуда талафоти техникии барқ зиёд ба қайд гирифта мешавад. ин таҷҳизоти муосир талафоти техникии барқро пешгирӣ намуда сифати хизматрасониро баланд мебардорад. расидан ба истиқлолияти энергетикӣ агар аз як ҷониб бунёди нерӯгоҳҳои барқӣ ва бо ин васила баланд бардоштани иқтидори энергетикии мамлакат бошад, аз ҷониби дигар сарфакорона истифода намудани нерӯи барқ ва таъмиру навсозии зеристгоҳҳоро ки боиси кам гардидани талафоти техникии барқ мегардад тақозо менамояд. Сарвино Суҳроб, Меҳрӯзи ҷумъа, ахбор. дар доираи тадбирҳои ободонию созандагӣ дар ҷамоати деҳоти шаҳри Ҳисор дар соли 2019 бунёду навсозии 31 бонгоҳҳои саломатӣ, 24 дорухона ва 5 маркази саломатӣ ба нақша гирифта шудааст. тадбирҳои мазкур дар доираи нақшачорабинӣ бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ амалӣ гардида шароити мусоиди хизматрасонии тиббиро ба аҳолӣ муҳайё месозад. гузориши ҳамкорони мо. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти беҳсозии вазъи иҷтимоиёт махсусан дар деҳот тадбирҳои заруриро амалӣ менамояд. мақсади асосӣ аз ин пешниҳод амалигардонии талошҳои ҳукумати мамлакат ба хотири боз ҳам обод кардани Тоҷикистон ва ҳалли масъалаҳои иҷтимоии аҳолӣ бо роҳи беҳтар намудани инфрасохтор, пеш аз ҳама дар соҳаҳои маорифу тандурустӣ дар ҳар як деҳа ва маҳаллаи аҳолинишин мебошад. дар ҳамин замина имрӯзҳо дар шаҳру деҳоти Ҳисор бунёду навсозии марказҳои саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ бо маром идома доранд. махсусан барои дастрасии аҳолии дурдаст бо кӯмаки аввалияи тиббӣ бо талошҳои мақомоти иҷроия ва саҳми соҳибкорону ашхоси саховатпеша дар ҷамоати деҳоти Ориён ки аз маркази шаҳр дар масофаи наздики 50 километр ҷойгир аст, бунёду навсозии 6 бунгоҳи тиббӣ идома дорад. бо мавриди амал қарор гирифтани иншооти мазкур барои сокинон имкон фароҳам мегардад ки бе мушкилӣ аз хизматрасонии сатҳи баланди тиббӣ бархурдор бошанд. соҳибкорон, тоҷирон ва дигар шахсони хайрхоҳу ҳиматбаланд низ дар пайравӣ ба ташаббусҳои созандаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба раванди созандагии ватан ҳамчун шаҳрванди бонангу номус саҳм мегузоранд. барои хизматрасондани мардум бо тибби муосир мушкилои худро дошт, яъне ки масъалаи дандонпизишкӣ душвории худро дошт ки мардум аз масофаи дур ба маркази шаҳр меомаданд барои табобат. айни замон дар маркази саломатии деҳотии ҳалқаруд
ҳуҷра таъмир карда шуда бо лавозимот таъмин карда шуд ки рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад ва бо табиби дандонпизишк таъмин карда мешавад, яъне ки хизматрасонӣ дар масъалаи дандонпизишкӣ роҳи ҳалли худро меёбад. бо назардошти солимии ҷомеа ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, инфраструктураи муассисаҳои тиббӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар шаҳри ҳисор мунтазам тавсея ва таҳким бахшида мешавад. Маркази саломатии Сунбула, ки дар ҷамоати деҳоти ҳисор қарор дорад, барои аҳолӣ хизматрасонии сатҳи баланди тиббиро пешниҳод менамояд. ҳар як деҳот ҳозир бунгоҳҳои саломатӣ, марказҳои саломатӣ, сарторошхона, кочонҳои ҳусн, мағозаҳо ба нақша гирифта шуданд ки ин ҳама барои ободии диёри азизамон мебошад. чунин тадбирҳо ҳамчунин дар ҷамоатҳои деҳоти хонақоҳи Кӯкӣ ва Мирзо Турсунзода низ идома доранд. Дар маркази саломатӣ ва бунгоҳҳои тиббӣ ҳамчунин дорухона ва нуқтаҳои дандонпизишкӣ низ мавҷуданд, ки чунин иншоот махсусан дар деҳоти дурдаст хеле ҳам зарурӣ мебошад ва ин амали соҳибкорон низ саривақтист. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Ориён маркази саломатӣ 5 то бунгоҳи саломатӣ ва 1 то нуқтаи тиббӣ ба нақша гирифта шудааст, ки сохтмонҳои 4 бунгоҳи тиббӣ давом дорад ва 1 то нуқтаи тиббӣ ба этмом расидааст. корҳои ободонию созандагӣ махсусан дар самти беҳсозии вазъи хизматрасонии тиббӣ дар шаҳри ҳисор боис мегардад, ки сатҳу сифати хизматрасонӣ ва муоширати табибон беҳтар гардида ба таъсиси ҷойҳои нави корӣ низ мусоидат намояд. бунёди терминали муосир барои ба танзим даровардани хатсайрҳои дохили шаҳрӣ аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ дар ҷамоати деҳоти Сучони ноҳияи Шуғнун идома дорад. айни ҳол техникаҳои муосир барои мусофиркашонӣ ворид гардида баъди навсозӣ шудани терминал ба фаъолият оғоз мекунад. гузориши хабарнигарони замони соҳибистиқлолии кишвар барои рушди соҳибкорӣ бо дастгирии давлату ҳукумат шароити мусоид фароҳам оварда шуда, дар радифи дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон низ бо ташаббуси соҳибкорони маҳаллӣ дар самти бунёди иншооти замонавӣ иқдомоти тоза рӯи даст гирифта мешавад. бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва бахши хусусӣ дар соҳили рудхонаи Ғунд дар мавзеи Бидурд бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Қарақул Соҳибқулав терминали нави мусофирбар бо инфрасохтори лозимӣ бунёд гардида, қарор аст ки дар ояндаи наздик мавриди истифодабарии мусофирон қарор мегирад. сохмони терминали мусофирбар аз моҳи майи соли 2019 оғоз ёфта дар он 20 нафар сохмончиён ба корҳои бунёдӣ машғул буда, ният аст ки то охири моҳи равон корҳои бунёдӣ ба итмом хоҳад расид. ба гуфти яке аз сохмончиёни терминали мазкур Алишер Мабадқулов, аллакай 90% корҳои сохмонӣ ба анҷом расида. аз моҳи август ин нуқтаи хизматрасонӣ бо инфрасохтори лозимӣ ба фаъолият оғоз мекунад. соҳибкоре ки ҳамин кӯро пеш бурд барои беҳтар шудани шароити мардуми Ғунд. сокинони Ғунд мошинои худ қатъи то ҳамин ҷо мебаранд, деҳаи мо то Фурӯх автобусҳои замонавӣ мебаранд. дар ин ҷо барои мусофирон тамоми шароит аз қабили бунгоҳи тиббӣ, ошхона ва ҷои дамгирӣ барои мусофирон бо шароитҳои лозимӣ муайё гардида, мавриди истифодаи мусофирон қарор дода мешавад. ҳамчунин барои фаъолияти мунтазам аз тарафи соҳибкор Қарақул Соҳибқулав 6 адад нақлиёти мусофирбар барои хизмати мусофирон омода буда, ҳар яки онҳо аз 20 ҷои нишаст иборат мебошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо мақсади пешгирӣ аз зиёдшавии бемории диабети қанд тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. ба гуфтаи мутахассисон, яке аз сабабҳои асосии гирифторӣ ба диабети қанд бемории ғадуди зери меъда мебошад. омили дигар пурхӯрӣ ва машғул нашудан ба варзиш аст. гузориши Манучир Сулаймон. афзоиш ёфтани шумораи гирифторони диабети қанд ҷомеаи ҷаҳониро ба ташвиш овардааст, зеро ҳар як 10 сония дар дунё як нафар бар асари ин беморӣ ҳалок мегардад. давоми сол бошад ин нишондод ба 4 миллиону 600 ҳазор нафар мерасад. диабети қанд ки асосан аз бемории ғадуди зери меъда ва пайваста истеъмол кардани хӯрокҳои серғизо сар мезанад, аммо шаҳрвандон ғизое ки истифода мебаранд начандон аҳамият медиҳанд. тавре мутахассисон иброз медоранд, истеъмоли нодурусти ғизо, пеш аз ҳама пурхӯрӣ ва пайваста ба варзиш машғул нашудан эҳтимоли гирифторшавиро ба бемории диабети қанд бештар мекунад. аз истеъмол кардани ҳар хел хӯрокҳо ҳам ҳамин ба беморӣ гирифтор шудан мумкин аст. яъне ин маъное надорад ки мисол мо ҳамин хӯрокро хӯрем бемории диабети қанд гирифтор мешавем, балки агар зиёд ҳамин хӯрокҳои зарароварро истифода барем, ин метавонад ба фарбегӣ оварда расонад ва фарбегӣ инчунин метавонад ки ба гирифтори бемории диабети қанд тезтар расонад.
برای همین آدمانی که دوست می‌دارن در بیرون بسیار خوراک خورن، یعنی از همین بیرون میگیرن، مثالی پیراشکی میخورن یا که خود داغ گفتنی چیزا میخورن، بسیار چیزایی که از همین اوگلیوادها یعنی کربوهیدرات‌ها باید همین را استعمال کنند، آنها تیزتر فربه میشوند. در رابطه با پیشگیری بیماری قند گفته می شود که راه اساسی آن کم استعمال کردن خوراک‌های روغنی، استعمال غذای سالم و بیشتر مشغول شدن با ورزش و ترغیب طرز حیاتی سالم است. علامت‌های بیماری قند این باشد: بسیار پیشاب کردن، علل خصوص در وقت‌های شبانه، یعنی اینکه بعد از خواب رفتن بیمار یک چند مرتبه بیدار میشد برای پیشاب کردن. دوم علامت این بسیار تشنه شوی. سوم علامت سوزش پای‌ها پیدا شود. این معنی دارد که بیماری در بدن آدم یک چند سال موجود دارد یا بیمار نفهمیده مانده است. گفتن لازم است که هنگامی بیمار در خود علامت‌های دیابت قند دیدن پس همون زمان بیماری مدتی دراز در بدن آدم بوده است. از 1 سال تا 5 سال همین بیمار در بدن بوده است، اما بیمار خودش نمیدونست، چون که بسیار حالت بیماران قند خون رو با طور نقشه‌ای نمیسنجند. برای همین خواهش کرده می شود که در مدتی کوتاه، یعنی هر نیم سال یا اینکه دیر هر 1 سال قند خون رو سنجیده ایستند. برای راه آوردن به طرز حیاتی سالم از جانب شهرداری در پایتخت مملکت نزد بیناهای استقامتی میدانچه‌های ورزشی بنیاد گردیده است که ساکنان می‌توانند با مشق‌های گوناگون ورزش مشغول شوند، زیرا ورزش کفیل اساسی سالمی نسل آینده است. منوچهر سلیمان، مهروزی جمعه، مقصد اخبار. بینندگان گرامی، در همینجا برنامه اطلاعاتی اخبار با پایان میرسد. برایتان بهترین خوشی زندگی را تمنا داریم.